Раиси ҷумҳур ин умедвор набудам, аз ҳукумат ин умедвор набудам, лекин маъласаф. Танҳо сатру сиёҳпӯшӣ ва куркурона тақлид намудан ба фарҳанги бегона мумкин нест, сатр мумкин нест. Сатр мумкин нест. Тоҷикона банда хел. Ман мошин соҳиб дорам. Маш бояд ҳашт шаш мошин битонам ки Мошин соҳиб дора, биёр махан. Соҳиб надорам мошин, мошин. Доимо таъкид кардам, пойтахт ин симои миллат аст. Аз ноҳияҳои гирди атрофи шаҳри Душанбе ба шаҳр бештар ба кор меоянд, ба тамошо, сайругашт меоянд. Махсусан бонувони мо, занон, хоҳарону духтарони мо, ки аз дигар шаҳрҳо ба Душанбе меоянд, ақаллан маданияти либоспӯшии худашонро риоя кунанд. Миллати тоҷикро беобрӯ насозед. Абдулқодирзода гуфтааст, ки дар заминаи манъи риш дар Тоҷикистон ҳеҷ қонуне қабул нашудааст. Гумони ин ки пӯшидани либоси арабӣ нишонаи ислом аст, пӯшидани либоси эронӣ нишонаи ислом аст, ё туркӣ, ё намедонам афғонӣ. Ва ман мисол задам, ки агар шумо дар Индонезия ё ки дар умуман кишварҳои Осиёи Шарқӣ ҳамаш ва дар кишварҳои арабӣ мисли Миср агар шумо ҳузур пайдо бикунед, байни масеҳӣ ва мусулмон аз назари либос тафовут дида наметавонед. Маънояш ин аст, ки либос либоси динӣ набуда, либоси миллии онҳост. Халқи мо худаш хича фиреб карда, студент мебара, мисол, ай коллеҷ уда мебара, ки то что сарвари давлат биёянд, бинанд, чихегум, как будто всё у них хорошо, но всё это не так. Вақте ки сарвари давлат меояд, мебина, вай албатта фикр мекунад, ки хай ҳама нағз будай. Халқ худаш хича фиреб мекунад иҷа. Кадом рӯз дар телевизор پریر بود، پیش پریر بود، شورای عالی رو تماشا کردم، خیلی غمگین شدم. من از رئیس جمهور این امیدوار نبودم. Фаҳмонем, оное ки ҳиҷоб ба сар мекунанд, баъзан вай мекунанд, пеш аз ҳама ин бесаводӣ, бемаърифатӣ. Исломӣ дар ки чизе ҳаст, мо барои худмон мегирем. Хай, зан барои онае ки мисол сатр мекунем, ҳар одами имонаш ай дини худша, ай дили худша. Барои занои ҳозира барои румол хай мегӯянд, мо ҳамин қадар хай пешниҳод кардем, бигирем гуфтан, натонистем гирифта. Хай, ҳаё омад дар дилмон, ки чӣ хел иқа сол бастем, хондем, бидонем дини ислома, бо ай сармон гирифта партоем. Сатра ба хотири худам интихоб кардам, барои охиратам обод чидан. Барои мақсад, вақте ки сатра банда мекунам, ай рӯи сатраш ҳар кас мактаб ба чашми бад нигоҳам намекунам, саломша пур алек мегирам. Баъде ки вақте ки агар мақсад ҳози қонун бурояд, ки сатра воқеан манъ мекунем, дар ин кор беҳад ман ғамгин мешавам, зиқ мешавам, ба он хотире ки ай кӯдакӣ ихтиёр даҳам буд, ки ман бояд сатр кунам барои мақсад обод кардани ҳам и дунёму ҳам охиратам. Дар пеши ҳуқуқ, қонуну қоида ҳамаи банда баробарай. А вақте ки мақсад як кас луч мегардад, дар ӯ кордор намешавану, а яки як кас маҳкама, дар ӯ кордор мешаванд, ишам ари одоб неста. Илтимос, ҳуқуқи моро бояд поймол накунанд. Мо ҳамчун дар ҳамин пеши Худованд, дар пеши ҳамин бандаҳо, дар пеши ҳамин калоншавандаҳо илтимос мекунам, то ҳатто агар дар кор шава, намозам мехонам, дуоро мекунам, ки мегӯям беҳтарин чиз дар дунё як дуо кардан, дуо мекунам, ки ҳамин сатра ман накунам. Ман ба ихтиёри худам пӯшидам, маро ҳеҷ кас маҷбур кардагӣ не. Ман ки пӯшидам, барои ман ҳеҷ кас кордор нашавам, ман ҳам ба ҳеҷ кас кордор намешавам, ки вай пӯшидагӣ ё ин ки напӯшидагӣ. Ман кунам, бо ягон хел дига як румоли калон мебандам, лекин ман намекунам. Ин мемонад то охир, барое ки ин аз аввал, аз қадимулайём дар Қуръон омадагӣ. Дар Тоҷикистон фонди Пешвои миллат таъсис ёфт, ки баъд аз қудрат рафтани президент Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият оғоз мекунад ва аз ҷумла аз ҳисоби буҷети давлат сармоягузорӣ мешавад. Ин тарҳро парлумон рӯзи 19 апрел тасвиб кард. Вакилони Маҷлиси намояндагон гуфтанд, ки бар асоси ислоҳи қонуни молия баъди аз мақомаш рафтани раиси ҷумҳур ҳамасола ба фонди Пешвои миллат 0,2 дарсади пули буҷет равона хоҳад шуд. Барои намуна, имсол буҷети Тоҷикистон тақрибан 2 миллиард доллар таъин шудааст, пас бояд солона ба фонди Пешвои миллат беш аз 4 миллион доллар интиқол ёбад. کدام روز در تلویزیون پریر بود، پیش پریر بود، شورای عالی رو تماشا کردم، خیلی غمگین شدم. من از رئیس جمهور این امیدوار نبودم، از حکومت این امیدوار نبودم، لیکن مع الاسف گمان من خطا برآمد. قرار قبول کردن که در این قرار دیگر در جایهای کاری نماز خواندن ممنوع است. کارگر نمیتواند در جای کارش نماز خواند. امر معروف و دعوت به سوی خدا غیر از مسجد دیگر در همه جا ممنوع است، نه در توی و نه در جنازه. خیلی خیلی غمگین شدم. او گمان نیکی که من به این حکومت راهبراش داشتم از بین رفت. یا الله، نمیدانم این دپوتت ها فردا در پیشگاه خدا چی جواب میداده باشه. اونانی که دست برداشتن این قرار گذشت چی میگفته باشند؟ شاید نویسنده این قرار، شاید تهیه کننده این لاحیه یگان یهودی بود، اما مع الاسف این دپوتت هایی که ما به اونها آواز دادیم، خدایا من از این آوازی دادگیم استغفار میکنم تا قیامت زنده هستم، دیگر در یگان انتخابات اشتراک نمیکنم، زیرا در گناه او دپوتت که من انتخاب کردم من هم شریک هستم، زیرا من او را امضا کرده بودم انتخاب شود گفته. اونا چی جواب میداده باشن؟ باز من خود تسلی میتیم، باز من بگویم که من از این شکسته نمیشوم. اسلام از روزی که محمد شعار لا اله الا الله را برداشت دشمن داشت. مشرکای مکه دشمنش بود، در مدینه یهودی ها دشمن بودند، صلیبی ها دشمن بودند، چینگیز ها دشمن بودند، کمونیست ها دشمنش بودند، امروز دموکرات ها هم دشمن. اسلام با همینها مقابلت نشان داده، با سری بلند آمد، از اینها هم میگذرد، زیرا وارث این دین، صاحب این دین خدا هست. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین كله ولو کره الكافرون. پیغمبر بزرگوار فرمودند و جعلت الارض لی مسجدا، زمین خدا برای من در کجا که باشه مسجد قرار داده است. شد وجودش رحمت للعالمین، مسجد او شد همه روی زمین. اما دپوتتای محترم ما برای مسلمان نمازگزار جای نماز محدود کردن، فقط مسجد. حق نداری در عرفان نماز خوانی، حق نداری در جای کار نماز خوانی. اما میشنوم در دولتایی که مسیحی در همه جا جای نماز هست برای نماز خواندن، چی در فرودگاه، چی در وگزل، چی در بیمارخانه ها، حتی در خطایی که دولت بودیستی است، بیمارایی که رفته تبا میگن در بیمارخانه هاش مسجد دارد. جامعه که 99 فایزش با شاهدی رئیس جمهور ما مسلمان است، امروز حق نداره در کارخانهش نماز خواند، حق نداره در دکانش نماز خواند. این چی است؟ این جنگی به مقابل خدا میگویند، این جنگی به مقابل قانون خدا میگویند. خدا میگه و اقیموا الصلاه، اینا میگن نه مسجد را خواهم.